салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агенти низ дида бошед. шуруъ аз 20 декабр ҳамарӯза соати 9 то 13 ҳаракати ҳамагуна воситаҳои нақлиёт дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд дар робита ба оғози корҳои таъмирӣ муваққатан манъ карда мешавад. хабар додам ба Азия Плюс аз раёсати возрасии давлатии автомобилӣ. интизор меравад ки корҳои таъмирӣ 10 рӯз идома хоҳанд ёфт. нақби мазкур марказ ва шимоли мамлакатро мепайвандад. палатаи поёнии парлумон ба қонун дар бораи монополияҳои табиӣ тағйиру иловаҳо қабул кард ки ҳадафаш интишори саривақтии маълумот дар бораи тарофаҳои нави мол дар сомонаҳои интернетӣ мебошад. ин тағйиру иловаҳо ба талаботи қонун дар мавриди интишори иттилоот дар расонаҳои чопӣ на дертар аз 3 рӯз дар ҳолати муҳокимаи умумӣ илова карда мешаванд. зимнан дар посух ба тақозои мавҷуд бештари монополистҳо ҳатто нархномаҳои ҷориро дар сомонаҳои худ ҷой надоданд ва матлабҳои хабарӣ дар сомонаҳои ин ниҳодҳо моҳҳо навсозӣ нашудааст. феҳристи субъектҳои монополияҳои табиии кишвар 30 ададро дар бар мегирад ки аксари онҳо корхонаҳои давлатӣ ё ҷамъиятҳои саҳомӣ мебошанд. ба шаҳрвандони кишвар пешниҳод шудааст ки пулҳои худро тавассути сармоягузорӣ ба минтақаҳои озодии иқтисодӣ қонунӣ гардонанд. вазорати рушди иқтисод ва савдо таъкид медорад ки дар ҷумҳурӣ то 2 июли соли оянда қонун дар бораи авфи амволи қонунишуда ва маблағҳои пулии шаҳрвандон татбиқ мегардад. тибқи талаботи ин санад қонунигардонии амвол ва маблағҳои пулии шаҳрвандон аз тариқи ташкилотҳои молиявӣ қарздиҳӣ роҳандозӣ карда мешавад. айни ҳол дар кишвар 5 минтақаи озодии иқтисодӣ аз ҷумла сӯхт, 5 данғара, ишкошин ва кӯлов фаъолият доранд. аз рӯи қонун минтақаҳои озодии иқтисодӣ як ҳудуди ҷумҳурӣ ба ҳисоб мераванд ки дар он андоз бе дар назардошти андоз аз арзиши иловашуда иҷтимоӣ ва имтиёзҳои гумрукӣ барои сармоягузорон ва соҳибкорон татбиқ мегардад. ширкати роҳи оҳани Россия тахфифи ҳамлу нақли молҳоро барои Тоҷикистон то 50% тамдид кардааст. ҳамин тариқ тарофаҳои имтиёзнок барои ҳамлу нақли коло аз ҷумла ба маҳсулоти воридотӣ аз Тоҷикистон дахл доранд. тахфифҳои қаблан ба ҷумҳурӣ дода шуда то соли 2022 нигоҳ дошта мешаванд. гуфта мешавад дар телеграм-канали холдинг. қобили зикр аст ки Россия аз соли 2013 ба Тоҷикистон тахфифи муайяне барои ҳамлу нақлро роҳандозӣ кардааст. андозаи ибтидоии тахфиф 13% буд ки то соли 2018 тадриҷан то 50% расонида шуд. дар ҳамин ҳол Россия шарики асосии тиҷоратии Тоҷикистон боқӣ мемонад. ҳаҷми табодули молу маҳсулот миёни ду кишвар дар 11 моҳи соли ҷорӣ 1 миллиарду 130 миллион долларро ташкил додааст. тоҷирони бозори Султони Кабир дар шаҳри Душанбе ба бозори навбунёди Кушониён кӯчонида мешаванд. дар ин бора дар мулоқоте ки бо ҳузури масъулони шаҳрдори Душанбе бо соҳибкорони бозори Султони Кабир имрӯз баргузор шуд гуфта шуд. Умед Гурезода муовини раиси шаҳри Душанбе дар ин мулоқот гуфт Кушониён омодааст ки худи ҳозир тоҷиронро қабул карда бошад. ҳамзамон соҳибкороне ки дар муҳлати ниҳоӣ 1 март ба бозори Кушониён мераванд аз пардохти ҳама хароҷотҳо озод хоҳанд буд. Азия Плюс ток-шоу ҷадиде барои матраҳи мавзӯъҳои муҳим оғоз мекунад. нахустин нашри ин ток-шоу ба муҳоҷирати ҷавонони тоҷик ба берун аз кишвар ва махшӯи онҳо бахшида шудааст. модератор, рӯзноманигор ва баранда Орзу Исоев хоҳад буд. нашрҳо ҳар моҳ дар YouTube канали Азия Плюс TV ва дар сомонаи ashaplus.tg.info интишор мегарданд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.